ассалому алайкум бародарҷонои азиз. Инак хонаи фурӯшии мо дар маҳаллаи 112 микро район. Аз ин тараф масҷиди Меҳкалон, пеш аз он қуртобхонаи Олим, аз ин тараф ошхонаи Райҳона. Хонаи фурӯшии мо дар ҳамин дом, пеши заправкаи Зоҳир Ой. инҷо даромади дувор. Хонаи мо дар ҳамин ошиёна, 4 этаж. Инак бародарҷонои азиз, мо дар 4 ошиёна медароем ба даруни хона. инҷо кухня аст. якум хонаи мо, дуюм хонаи мо, ташноб, ҳамон. сар мекунем аз кухня. инак хонаи якуми мо. марҳамат, тамошо кунед. аз инҷо мебароем хонаи дуюми мо. инак ташноб. инаш ҳамоми мо. бародарҷонои азиз, хона дар ҳолати хуб қарор дорад. чизе ки дар хона мебинед бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархи хона $51500 муомила дорад. документҳо шартномавӣ. номераи соҳибмулка мемонанд, занг занед.